салом алейкум бародарони азиз. Ҷани мо номаш Алиев Беҳрӯз ки соли таваллудш 2 апрели соли 1994 аст. 14 августи соли ҷорӣ дар аэропорти Домодедово гум шудааст. Касоне ки он касро дида бошанд, хоҳиш мекунем ки ба рақамҳои телефоне ки ба шумо нишон дода мешавад занг занед. салом дӯстони меҳрубон, худо нигаҳбонтон боша, худованд зиндаву саломат боше. хоҳиш мекунам видеоро падилитса кунем ба хотири худо, ба хотирам додараке ки дар сурат дида суде акай Беҳрӯзҷон ки рӯзи 14 числа 14 ҳамин 08 ба Домодедо рафтай, регистратсияра гузаштай, бояд мепаридай Тоҷикистон клуб дурустараш мепаридай. мутаассифона хаки саломати ва тағойюр шадидин чӣ қадар переживад дорон хеш таворуш. хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунем. яъне ки регистратсияра гузашта абрад нагашта бурмада ҳисоби саломатиш набуда намедонам рӯҳонӣ касалай вай чӣ хел аст, бояд Тоҷикистон мепарад. тамоми аҳли байдаш дар ташвишанд. хоҳиш мекунам ба хотири Аллоҳ ҳамин видеоро паҳн кунем. Беҳрӯзҷон агар дар ҷое боша кадме медонед дар ин рақамҳои рӯи экран занг бизанед. амакошан ҷурӯҳошан намедонам. мақсад ба ҳамун хеш таворуш бояд мо бирасонемаш. Беҳрӯзҷон агар яке хеле случайно ҳамин видеоро диди, илтимос тағойюр дар ташвишанд занг бизан ба пеш хеш таворта бар бигар ки тамоми Тоҷикистон кофта истаед. аз 14 числа бояд клуб мепаред. ҳамин мо дӯстони азиз чӣ меган ин мусибат дард ҳамо шахсе ҳис мекунад ки дард дора. яъне ин фарзанди тоҷикай, фарзанди ин бародарвай гум шудагиай бачак майдак нест, таваллудш 94 28 сола 27 солаай. хоҳиш мекунам ҳар як кадмат аз ҳар як кадмат яъне дурустарш хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунед, падилитса кунед. агар блогеро ки мебинам я хатаби соф шестеш кунед то он бародар ёфт шава. худо нигаҳдор то илтимос бетараф набестед то он Беҳрӯзҷоно мо биёем. ба хеш таворуш сабри ҷамил металабем. мо рӯи туғоиша маҳкам кардем ба хотире ки хак нахостем бибинанд, аммо дар мо важна он бачаи. худо нигаҳдор то. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. дӯстони азиз, масъалаи авиакаси Азия. авиакаси Азияи мо яъне ки ака Шералӣ Тоҷтаксие ки аз Тоҷикистон ба Москва, ба тамоми шаҳрҳо, ба Дубай, ба Туркия, ба ҳама ҷора мегира. хуб иша дар ҳамие ки агар ягон мушкилӣ шавад дарав дар ҷош сумми шуморо бармегардонад, ждат намекунӣ. барои офитсиал наҳай ака Шералӣ ба пеш ин ҳамин рақамош дар ҳамҷан авиакаси Азия номрош ин ҳамаш 51 қиёматан. хуб барори кор ба шумо. худо нигаҳдор. ассалому алайкум.